Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чанд соат пеш яке аз беҳтарин муҳорибаҳо бо қоидаҳои бокс дар вазни сабук байни чемпиони бебоғ Девин Хейни бо рекорди 29-0 ва чемпиони пешина Василий Ломаченко бо рекорди 17-2 баргузор гардид. ин муҳориба тамоми 12 раунд идома дод ва муҳорибаи хеле наздик ва конкурентӣ шуд. аммо доваро ин муҳорибаро дигар гуна баҳо доданд ва ҳамаи онҳо дар ин муҳориба чемпионро ғолиб диданд. ҳамин гуна чемпиони вазни сабук Девин Хейни 24-сола бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда камарбандҳои худро ҳимоя кард ва ҳамчунин рекорди худро 30-0 кард ва албатта ки мо ӯро табрик мекунем. тасаввур кунед дӯстон, ин ҷавон нав 24-сола аст ва аллакай рекорди 30-0 дошта чемпиони вазни сабук дар ҷаҳон аст. муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. президенти UFC Дана Уайт хабар дод ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман ба назди ӯ омада аз ӯ муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев талаб кард. маъфӣ нест ки Камару Усман ин муҳорибаро мехоҳад. Усман ба ҳуҷраи кории ман омад то ин ки аз ман муҳориба зидди Чимаев талаб кунад. ма ба ӯ гуфтум ки ман туро эҳтиром мекунам. ту яке аз беҳтарин шахсоне ҳасте ки бо ки мо ҳамкорӣ кардаем. аммо ман муҳориба дар вазни 80 килограмм ташкил намекунам. шумо ё дар вазни 77 килограмм меҷангед ё ин ки дар вазни 84 килограмм. аз ҳамин сабаб ҳозирашда ма ягон чизи аниқ гуфта наметавонам. аммо мо ҳамаи корро карда истодаем то ин ки ба Ҳамзат муҳориба ташкил кунем, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев ба вазни миёна баромад, яъне 84 килограмм. Камару Усман бошад дар вазни нимиёна мондааст, яъне ки 77 килограмм. ва Усман зидди Ҳамзат муҳориба дар вазни 80 килограмм гузаронидан мехоҳад. худи Ҳамзат зид нест ки бо Усман дар вазни 80 килограмм муҳориба гузаронад. аммо чӣ гуна ки мебинем президенти UFC Дана Уайт ин муҳорибаро дар вазни 80 килограмм дидан намехоҳад, чунки чунин вазн расман дар UFC вуҷуд надорад ва Дана Уайт мегӯяд ки вазнҳое ки расман ба қайд гирифта шудагӣ нестанд, муҳориба дар чунин вазнҳо ягон маъно надорад. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки муҳорибаи ӯ зидди Майкл Чендлер кай баргузор мегардад. ҳамаи корҳо оиди ширкати допингии USADA ҳал шуд. охири сол ма дар октагон баромад карданро оғоз мекунам. ма тайёрам. муҳориба зидди Майкл Чендлер дар вақти намоиши шоу The Ultimate Fighter эълон карда мешавад. намоиши сезони нави шоу The Ultimate Fighter аллакай баъди якчанд рӯз оғоз мегардад ва то он вақте ки ин шоу ба анҷом мерасад, саҳна аниқ мешавад ва ба мухлисон хабар медиҳанд, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер мураббиҳои мавсими нави шоу The Ultimate Fighter буданд ва бояд ки зидди якдигар муҳориба гузаронанд. ва чӣ гуна ки аз суханҳои худи Макгрегор фаҳмидем, анонси муҳорибаи онҳоро дар давоми шоу эълон мекунанд ва шояд ки ғолиби ин муҳориба довталаб барои камарбанд шавад. худи Майкл Чендлер чунин мешуморад. ман ҳайрон намешавам агар ки баъди шикаст додани Конор Макгрегор ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд. ин чиз метавонад ки дар нақшаҳои UFC бошад. агар ки ин кор шава, пас ман бо шодӣ ин муҳорибаро қабул карда ба муҳориба зидди Ислам Махачев мебарам. роҳбарои UFC медонанд ки аз ҳама асос ин таваҷҷӯҳ, номҳои машҳур ва муҳорибаҳои калон аст. махсусан агар ки ман Конор Макгрегорро бо таври боваринок ба қатл расонам, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, дар асл ин корро шуданаш мумкин аст. яъне дар ҳақиқат UFC метавонанд ки ба ғолиби муҳорибаи Конор ва Чендлер муҳорибаи унвонӣ диҳанд. аммо гап дар он аст ки оё муҳорибаи худи онҳо баргузор мегарда ё не.
аллакай баъзе мутахассисон мегӯянд ки муҳорибаи Конор ва Чендлер баргузор намегардад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? оё муҳорибаи онҳо баргузор мегардад ё не? ва оё ғолиби онҳо сазовор ҳаст ки зидди чемпион муҳориба гузаронад? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.